қай хушрӯи духтарако нигоҳ кунен. Се намуд санг дизайн кардагай, се ранга аҷоиб фасон. Марамадина касседа дар курай ипекои оригинал 470 сомонай. Оптовиш бо арзон мешава. Ҳозир ма глошаш мода нишон метим. Ина барои ид ипекои купраи оригинал дар кортон боша. ҳатман дархост кунен. Даррава как доставкатон мекунанд. Диден қолабаш чихе хушрӯ задагай санг. Ҳамаш сангош Сваровски тоза шишагиай. Сангои оригинал. Ина расветка кошак бинен духтаро. Ина арӯсакода мегирен, барои хитон мегирен, туҳфа мегирен. Хулос беҳтарин вариантай. Ина барои савдоям гирен арзон мешава. Мана рангора бинен. Ишаишта фасонай ранго. Ишаишта фасон. Мана кадомеша ки мегирен духтаракои азиз. Беҳтарин модело бо нархи дастрас. Яма моя. Ина мудошам аст. Ини гил бо новинка духтаро гил чабинен. Чихе хушрӯчай. Ҳозир ма шумода нишон мекунам. Ина иранг чабинен. Иранг шабинен духтаро. Ҳамаш сангош ва ишабинен. Қафасонакае духтарако. Мана марамат ҳамаями барои шумо. 470 сомон як либосош. Ҳозир арзонош ҳам ҳастай. То охири навора тамошо кунен. Арзонош ҳам шумода ма нишон метим. Анаи намудора нигоҳ кунен тамошо бинё. Анаи модело 400 сомонай. Мана марамат ҳозир новинка сангоша бинё чихо хушрӯ задагиай. Инош 400 сомон. Ҳозир то охири навора тамошо кунен. Дига моделои фасонам ҳаст. Ҳамаша нишонтон метим. Мана инора бинен. Ино бошад 420 сомон. Анаи модело боша 420 сомон. Аҳамияти чихо хушрӯчанд. Ина миноям 420 сомон. Мана и бо гили нави навош, гили фасонош. Ина ай рангошам ҳастай бинен чихо хушрӯи рангошон. Мана бад ҳаст аз анаи модело. Инаи моделоям ҳамин нархая 420 сомонай. Диден чихо хушрӯ. 420 сомон. Иёшам ҳамин нархай 420 мая. Ишам 420 сомонай. Марамад духтарако кадомешам мегирен. Ина мир навора тамошо кунен. Скриншот кунен партоен ай 400 сомона то 420 сомонара. Ай 400 сомона то 470 сомонара. Ина ози шумода мо навор нишон додем. Боварӣ дорум ки маҳқултон шид. Духтарако интихоб кунен. Ана бисёриё анами гили ипекора мепрестанд. Духтарако нигоҳ кунен чихо хушрӯ и доингои оригинал ғавсай ваиш паплинакаш. Баъд сангои Сваровскиай тамошо бино. Сангои пластмасӣ нест. Ина марамат касседа дар кора бинен чихо хушрӯ задагиай сангаш. Нархошон духтарако 90 сомона як либосош. Доставка аз ди либос болояй. Марамат интихоб кунен. Даррава как бурда шумода мерасонанд. Ира бинен ишаишта хушрӯ. Ишаишта хушрӯ. Кадом рангеш дар кораи шушта мепушен. Ира санг шадиден чихо хушрӯ задагиай духтарако. Санги шишаги Сваровски. Интихоб кунед. Ина сафедшам аст. Ай сафед бо гили сирхдоршам ҳастай духтаро. Марамат нишон метум тамошо карда интихоб кунен. Нарх 90 сомон як либос. Сирхшам хушрӯ духтаро бинен. Аҷоибот баданай каптакшам фасонакай. Хулоса беҳад фасон беҳад дастрас нархаш. Интихоб кунен. Дарав бурда шумода доставка мекунанд.